фазилати шоҳнома дар ягон ҳамосаи миллии дунё нест. бисёр аҷиб аст, бисёр боиси ифтихор аст. аз шоҳнома ростгӯтар санаде пайдо нахоҳед кард. шоҳнома на фақат як достони базму разм, корнамоию ҷасорати паҳлавонон, майдонҳои набард, майдонҳои ҷанг, иваз шудани силсилаи шоҳон ва инъикоси воқеоти таърихии аз қадимулайём то истилои араб аст. шӯҳрати ҷаҳонии шоҳномаи фирдавсӣ ҳамин аст, ки санади воқеӣ, ҳам таърихӣ, ҳам адабӣ, ҳам мардумшиносӣ ё этнографӣ, ҳам фалсафиву ҳикматӣ, ҳам ахлоқӣ ва ҳам ҷаҳоншиносӣ аст.